салом алейкум ба ҳама мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. ҳама каса хуш омадем. мо дар ҳамин хона тӯли 3 рӯз 4 рӯз мешавад ки қати дударако шиштем. ҳамҷа хостем ки имрӯз каме қати шумо ҳам суҳбат шавем. аз сабабе ки мақсад канали мо беодама бекор мондагие, мо эфир мондем, эфири камера мондагие. ана ин маъноиро надорад ки мақсад мо ба ӯ эфир пул кор карданем чӣ карданем. ва алекум вассалом ва раҳматуллоҳ. яке хубтар беҳтар мешавад ки мо дар ду-се ҷо хеле камера монем. баъд постоянно эфир бурава агар ин бо хубе барои канал, барои тамоми мисол ҳастии ҳамин канал эфир хубе. бо як хуби дигараш дар чие ки байни подписчикову баъд ҳамин автори канал як дигарфаҳмӣ бошад ё ки ҳамсуҳбат бошад, бо бениҳоят хуб мешавад. ба ҳамин хотир мо хостем ки имрӯз қати бародаро, рафиқо, дӯсто, апа хӯро ҳамсуҳбат шавем ки мо дар хона шитаем. Шумо чӣ ҳол дорем? дар хона шита мо дударако дили ҷигар бирён када, гӯшт бирён када, моҳӣ бирён када, ҳозир қурутову шакаро кардесем, қурутову шакаро якҷоя кардесем. ана бекор мондем, камтар гуфтем чахчахнем. Таҷик ТВ сози тенҷи саломатиё хуба, бародаро ҳама каса хуб ҳастем. настроениятон хуба? Чӣ ҳол дорем? Чӣ гап хабарае дар тарафҳои шумо? Дар карантин шумо чӣ ҳол дорем? бисёр хуб мешид ки мо ҳамсуҳбат мешинем бо шумо. як каме чахчах мекардем ки шумо чӣ ҳол дорем. мо шахсан дар хона не ки барои биромадани берун касе мақсад запретит кардаги нестае. ана беасос мақсад ки беасос беҳудагардӣ накунед дар қадои кӯча. мақсад шумо дар ягон чӣ дар кор шед, аптека рафтен, барои шумо мақсад гӯшт дар кор шед, нон дар кор шед, магазин дар кора. ман якум рӯз сразу навор кардам ба шумо пафтум бинем бародаро, падару модаро, рафиқо, дӯстон ки ана ягон кас мақсад дари шуморо маҳкам кардаги нестае, раҳи шуморо банд кашдаги нестае. ҳамқае ки чӣ бигӯм беҳуда гардира ман кардагиам. ана то ҳоло мо нашиндем дар шаҳри Екатеринбург ягон каса штраф карда бошанд за то что вай магазин рафтааст ё аптека рафтааст ё ки нонхарӣ ё ягон чӣ хариданӣ бошад. баъд агар ягонта шояд ки дар оянда ягонта пайдо шавад ки дуруға ё документ надора ё ки ягон худаш пристават мекуна ягон касда ё ки ягон корро мекунава, баъд меқапанаш мелисо, баъд тема мекунан, навор мекунан, мепартоя ки ина ҳама мо дар карантин мақсад берун биромадем қабидан мо прост дар так биромадан ҳеҷ кида намеқапан, барое ки техникаҳо кор кардестан, аптекаҳо кор кардестан, магазинҳо кор кардестан. агар одамо берун набироянд, вақте ки берун набироянд чӣ хеле ягон чӣ мехаранд, мақсад ҳеҷ кида намераса. агар хай баъзе одам мақсад халадене ки калон дорам, мақсад мехарад 5-10 кило гӯшт мебаранд. баъзе одамо мақсад 3 кило гӯшт мехаранд, бо пагар рӯзи дигараша бо мераванд, мақсад мехаранд гӯштон тамом шед свеже. ана ман худам шахсан ҳар рӯз як бор мебирам берун, гӯшт мегирам, моҳӣ мегирам, продукта нон мегирам, ана банан, мевагӣ, ҳар чӣ мехарам меорам барои хона. ана барои ҳам мегӯм ки ягон каса оли гуфт гапҳо барои берун рафтан ё продукта хариданаш оли гирифта мақсад бурда махкам кардаги нестам. ҳама садай беташвишем иншоаллоҳ. ҳамқай ки хаяка мо ҳам мақсад ҳар куҷо беҳуда намегардем. ана омадем дар ҳамин ҷо, дар ҳамин хона чанд рӯз аст ки нашиштем, сабр тоқат кардесем ки бо иншоаллоҳ насиб ҳамаи ҳолатҳо аз байн мерава. баъд аз панҷум иҷозат додагам, иншоаллоҳ баъд аз панҷум кор мебирем. ва пеш аз ҳама мо ба шумо гуфтанем ки бародаро шумо сабр кунем. иншоаллоҳ бисёр барои граница рӯз ман эфир кардам, танҳо барои граница бисёртар рай кардем ки кам аз мерава.
граница кушодагия, граница иҷозат нест, на мақсад граница, на самолет, на дигар, не ки камазу рафта омадистанд, чизое ки бор мебаранд ва иро рафта омадистанд. ана ба ҳамин хотир мақсад ва ё як кас мерава. ана самолет ки биро мақсад 300 нафар, 200 нафар, 100 нафар одам мерава, ба ҳамин хотир дар байнашон ягон табу пайдо мешавад. ба ҳамин хотир маҳкам кардагианд ки ҳамаи заражани вирус ҳар ҷо нараванд. мо бошем дар ҳамин хона шиштем, гуфтем як кам тарак қати шумо ҳамсӯҳбат шавам ки ба фикрам ки ҳама дар хонаам нест. 4 нафар ҳастем, худо ҳаматонро нигаҳбон боша. ай худо ҳаматонро нигаҳбон боша. паноҳамад ба худо боша. Аввал иншоалло ки медурем, баъд як сухан шидагия, як бародармон як чи дар эфир наистагия, мо худо хоҳад бо дар бораи ӯ алоҳида гап мезанем. кадоме ки мақсад дар эфири мо ҳозир неста, бегоҳӣ марҳамат эфири мо дурем, худо хоҳад бо чахчах накунем.